Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафарон ки бори аввалам дар канали мо ҳатман обуна шаванд, лайк кунед дӯстон, то охири видеоро тамошо кунед, дар номерҳои поёндаи мо муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. Айни ҳол мо дӯстони азиз қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ молодёжни вотар цирк мешавад ёвар дӯстон. Бинои ёвар аст дӯстон, дар ана ҳамин бари блокаш хонаи фурӯши тирезаҳояш аз тарафи бар аст дӯстон. Бино 21 ошона, хона дар 14 ошона қарор дорад дӯстон. 2 ошона магазин, 2 дархона, 82 квадрат. То охири видеоро тамошо мекунем дӯстон. Хонаро аксенид мекунем, лайк мемонем, дар комментария фикру ақидаҳои худатонро менависед дӯстон. меравем ба сӯи хона. хоб дӯстони азиз, он тарафи дасти чап шоҳроҳи калон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино гуфтем ки ҷойгир аст, ана ҳамин падези ёвар аст дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин падези охирон аст дӯстон. хоб инҷо ҷои ахирана дӯстон, ҷои камера наблюдения. тирезаҳои хона гуфтем ки аз бари бино аст дӯстон. се то лифт дорад дӯстон, ду то лехтаво, як то грузаво. хоб баромада ба 14 ошона дӯстон, навора то охириша тамошо мекунем. хоб дӯстони азиз, ана ба 14 ошона баромадем. ростаки аз тарафи дасти рост мешавад хона дӯстон. ана ҳамин хона аст. хона бари монтаж. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. 2 дархона, 82 квадрат гуфтем дӯстон. хона ярки сафед аст дӯстон. хоб дар сари роҳ як ҷои гардироб кардагиан, шикаф ростаки гардироб аст дӯстон, ба навор мегирем. инҷо як шикаф ростаки аз ин тараф, аз тарафи дасти чап вана кабина аст дӯстон. дуюм дар ҳоҷатхона, термолюкс. ростаки кухня мешавад дӯстон, як тиреза панорама, жалузи, кухни гарнитур. ростаки гуфтем як комната гардироб мекардагиам барои шикаф. инҷо дӯстон сантехники обам ҳаст, метавонед ки дар инҷо термикс монед. хоб ду дар хонаи дигар
яке аз инҳо зал мебошад дӯстон. Потолок натяжной. Дуюмги хона. ду тиреза аз бари бино мешавад дӯстон. нишон додем. хонаҳои калон аст. хуб дӯстон, хонаҳоро ба навор гирифтем. ремонташ нав кардагӣ, зиндагӣ кардагӣ нест. Шартномавӣ аст хариду фурӯш. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар наҳияи Фирдавсӣ, Молодёжный цирк, кӯчаи Неъмат, Қарабоев. бинои 21 ошёна, бинои ёвар аст дӯстон, блоки бараш. хона дар 14 ошёна қарор дорад, ду дар хона 82 квадрат. нархи ин хона 800 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 205 33 44. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти пурраро соҳиби мулк медиҳад дӯстон. нафароне ки бори аввалам дар канали мо, ҳатман обуна шавед дӯстон. дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонед. то навори оянда худо нигаҳбонатон дӯстон.